ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд навъ мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо навчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экранбуда рӯй кунен. мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор ҳастем мошинои фурӯшӣ аз Тоҷикистон, аз Москва. мошинои мерседесҳои Benz C-Class H-K объёмни BMW C серияс ҳастае, Opel Astra F хетчбек, Opel Astra G ҳастае дӯстони азиз, ва ҳастае Toyota Corolla ва ҳастае мошинои Ford Mustang, Hyundai Starex, Hyundai Avanta, Daewoo Nexi ва дигар мошино ҳастанд ки бо нархҳои арзон қабул кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим бошад. мо дар видео оянда пешкаш мекунем. курси имрӯза 142 сомонӣ навор асар мекунем. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён, ба шумо тавсия метавем компанияка Баҳромро. ин ака таҷрибаи 10-солаи корӣ доранд ки шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, метро, аэропорт, айкиҷое ки набошад омада бо маслиҳат гирифта ва шуморо ба сарҳади Қазоқистон бурда оварда мерасонанд. агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ бошад, ин ака ба шумо ёрдам метиҳанд ва мошинашон мошинои замонаи солҳои 2011-2012 дар мошинашон Wi-Fi, кофе ва консерти дигар чизҳои лозимӣ доранд. компания беҳтарин аст ки 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. мо ақати ака қариб ки 1.5 сол аста кор мекунем. компанияи боварӣ, компанияка Баҳром бе ягон мушкилӣ, бе ягон фанду фиреб шуморо соқу саломат бурда мерасонам. дута рақам аст ки ҳар рақамошо кор мекунад. якум рақамаш 25, дуюмаш 35. ҳар рақамошо нависен, ба шумо ман ки ҷавоб метиҳам. аз номи канали мо гапзанем, ба шумо скидка арзон мекунам. маромад ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яки мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастае ки Ford Mustang, ки мошинои маладёжни, мошинои чотки спортивни, бениҳоят чотка. соли бароишаш 2016 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ, объём мотори 3.7 литр, коробка автомат, сайзтари мошин бадрон, пачка тоза. 2016 сол ҳастае мошини маладёжи спортивни, ҳамаи намуд комплектатсия, ҳамаи намуд наворотҳои ҳозираро дорад. мошин ҳамаи намуд яъне шароитҳои ҳозираро дорад. хоб мошин тонировка 7 мод дӯстони азиз, ҳуҷҷат дорад, бензини холӣ, баллон, пачка, номерот транзит. мошин бениҳоят мега тоза ҳай, яъне мошин дар Тоҷикистон кам гаштагиҳай. нархи мошина мега 330 000 сомон мега бо муомила мешавад. мошинча қарор дорад дар пойтахт. мошин бадрон турбо ҳамаи чӣ дора. хайхтон ин мошинро медонем. сеуси нархша мега харидори аниқ боша мега боз муомила мешавад. номерош мега транзитае, алиш намешавад мега тоқа сумне ки муомилаи хуб дорад. диска, писка, баллон, пачка, кондитсионер, ҳамаи намуд комфортҳои ҳозиразамона дорад. якум рақамош рақамҳои дастии Мегафон 25, думаш рақамҳои Россия, ахираш 20 WhatsApp дорад. мошинча чоткае, омада бинед мега бо савдо мекунем. мошин ягон расход надорад. маромад бештар маълумотҳо аз худашон. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастае ки дар кузифи хетчбек. соли бароишаш 2001 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин, объём мотори 1.6 литр, коробка механика, сайзтари мошин мега чотка. 2001 сол мошинча чотка, баллон ҳолати корӣ, диска, салон тоза, светои асфални, мошинча чотка. мошин мега фақат ҳуҷҷатош бошад, як ҳуҷҷат мекунад, дигар маҷош мега 100%. нархи мошин мега бо маслиҳат фурӯхта мешавад. мошина омада мебинед. мошин мега дар пеши капоти мошин бо тариқи маслиҳат фурӯхта мешавад. нархша пешакӣ нагуфтиянд. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. дӯстони азиз, ин ҳами рақамҳои Мегафон, ахираш 90 дастишон Мегафон Тоҷикистон ва дуюмаш рақамҳои Россия ки WhatsApp дорад. мошин мега бе ягон камбудӣ соли 2001 мегад омада бинед, хай савдо мекунем. илтимос мегад беҳуда занг назанам, фақат харидори аниқ. нархаш бо маслиҳат. маромад дигар маълумотҳои пурра ва аниша аз рақамҳои поёнбада метавонед ки занг зада худатон пурсед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla ҳастае бадрон ки дар кузифи Universal Caravan. соли бароишаш 2006 сол. сӯзишвориш бензини холӣ, объём мотори 1.6 литр, коробка механика, сайзтари мошин мега чотка.
мошин ҳам хеле светои серебристи кондитсионер электропакет ҳам онам комфорто хай балоншам ҳолати кори мошинча мега чотка нархи мошина мега 70 та мегем бо муомилаи хуб мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Қурғон-Тепане ки шаҳри Бухтарда. Якумаш рақамҳои мегафон дастӣ яъне Тоҷикистон ахираш 00, дуюмаш рақамҳои Россия 79 WhatsApp ҳам дорад. Toyota Corolla дар кузови универсал яъне караван 2006 сол мошинча мега чотка. خب نرخش مگه چه خیلی گفتم 70 تا با معامله خوب باشه شخصانی که می‌خرید مرامت زنگ زنیم باقی مونده معلومات چه همه‌اش با شما فهموندم ماشینچه مگه 100% و دوستان عزیز اگر شما دارید خیلی ماشینای فروشی خانه زمین کوارتیر چیزی که برای فروختن برای رکلام کردن باشد مرامت صورت معلومات در ما روی کنیم و در ویدیو آینده فروشته رکلام داده می‌گذاریم از شما خواهش اینه که لایک فراموش نکنید گذارید و سیلکه نواری ما رو در ایمو واتساپ دیگه سایت و سیلکه‌شا پادلچش کنید мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra F-Asai ки дар кузови Хечебек соли барои 1990 F-Asai ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. Объем мотори 6 литри простой коробка механика сайсаи мошин бадан чотка. Мошин 4 та балон 90%, аккумулятори нав, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола тонировка, 2 та электропакет, кондитсионер, ABS, чашков варид надорад достони азиз. Мошинча салон чухолои фасон задаги мошинча чотка. Мошин мега ягон камбуди надорад такси гаштагӣ нест. Мошина хай омада мега бинен. Нархи мошина мега 42000 мегем бо муомилаи хуб мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Қурғон-Тепане ки шаҳри Бухтарда. Якумаш рақамҳои мегафон, дуюмаш рақамҳои Вавилон WhatsApp доранд. Шахсоне ки харидори аниқ бошанд рафта мошина аз пеш бинем бо савдо мешава. Мошин инам хеле светои серебрис яъне светои металлика. мошинча балон тонировка маш на ҳуҷҷатам дорад. Агар харидори аниқ бошад мегӯяд бо ягон сон муомила мекунем марҳамат мошинча чотка метавонед занг занед маълумоти пурраша аз худашон гиред. Дӯстони азиз бо як рекламаи дига аст ки ба диққат шумо мерасонем ки грузоперевозка ака Ёқуб аст ки компания беҳтарин аст ки борои шуморо аз территорияи Москва қабул мекунад ва ба самти Тоҷикистон, Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Регар, Варзоб ки ҷое ки набошад бурда мерасонад ва ба инчунин 25 ноҳияҳои территорияи Хатном, шаҳри Бухтар, Данғара, Кулоб, Восе, Фархор, Панҷ, Уяли, Қизиқала ва дигар тарафҳо бурда мерасонанд. Борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, метро ва территорияи дигар тарафҳо омада худашон аз ҷои хонатон қабул мекунанд. се та рақам аст ки ҳар се рақамҳошон кор мекунанд ва ҳар сешда WhatsApp доранд. аз номи канали шумо рахш теҷа гап занем ба шумо скидка арзон мекунанд. грузоперевозка ка Ёқуб таҷрибаи чандсолаи кори дорад. Бортона бо дили пул метавонед рӯй кунед. мо ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra J аст бадрон ки дар кузови седан дар Москва. соли барои 2002 сол аст ки сӯйшӯриш бензини холӣ объем мотори 1.6 инжектор коробка механика сайсари мошин мега чотка. мошин 1 сола страховка без ограничения. мошин 4 диска салон тоза балон ҳолати кори мошинча мега чотка. нархи мошина мега 180000 рубл мега боз муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар Москвада. мошинча мега мошинчаи хубе бо арзон меша 180000 рубл бо савдо дорад. хоб ин ами рақамҳои соҳиб шуда ки 24 соат кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. рақамҳои прамои Россия аст ки мошин дар Москва хайна бо занг аз худашон маълумоташа гиред нашуд сумуш мега боз муомила мекунанд. марҳамат метавонед занг занед шахсони харидор. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ BMW CE90 аст ки соли барои 2007 сол аст ки сӯйшӯриш бензини холӣ объем мотораш 2 литри коробка механика сайстани мошин мега чотка. мошин мега дар 100 км 7 литр мега расход дорад. мошин айвагон гирифтага аст. мошин як даст гаштага бардони азиз мошин мега як моҳ пеш мега айвагон гирифтем. светаш свети раднои серебристи балонош мега нав аст. мошин мега бениҳояти ба тоза. мошин дар Тоҷикистон як даст гаштага амирам як моҳ пеш мега айвагон гирифтем бо срочна пул дар кушда бо мефурӯшам. мошин мега чоткаи бениҳоят тоза. нархи мошина мега 80 та мегем бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ҳама ҷош мега кор мекуна мошин мега чотка. якум рақамош рақамҳои TCL дасти 86 ахираш, дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 38 WhatsApp доранд.
шахсони дамхали BMW CE 90 пилози боша маромад занг занем бо нашо цумуш мегад муомилаи хуб мекунем мошинча мегад точно мега ми гарант карди тозаи бадай ягом яъне ки бемаълул омада мегад бинем маромад дига маълумото аз рақамҳои поёмда мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Mercedes Benz C-Class HK биёмни 339 Tange соли бари 1698 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад гази еврочур ҳам дорад объем мотораш 2 литра коробка механика сайстани мошин мегад чотка молодёжни мошин то охири сола танировка дорад то охири сола ҳуҷҷа дорад мошин мегад балонош мегад пачка нав мотор беҳтарин хоб хадавои кондитсионер ҳамаш кор мекунад мошин мегад бе ягон расход просто барое ки мошина мегад ҳеҷ кар нест ҳайкана ба ҳам хотир мегад мефурӯша ягон сабаби дигар надорад фақат сабаб ҳамин ки мошина мегад ҳеҷ кар нест дар хона ҳайкана ба ҳам хотир мефурӯшам нархи мошина мегад 75 та мегӯем бо муомила мекунем ва мошин дар душанбеда қарор дорад 4 дискаҳои рамашка балонои пачка танировка то охири моҳ яъне то охири сола ва ҳуҷҷатам ҳамин хел хай камай намуд комфортура дорад задни камера общим самбуферими ҳамаи чизои молодёжни кадагаи мошин ҳамаш бо ин номероша мегад номериш қатъиш падарка яъне мошина миен ҳамин хел чикаласа мегирем мерин ягон чиша намегира мошин чотка моторамашда гап нест хоб нархи мошина 75 та гуфтем бо муомила мешавад мошин дар душанбе рақамошон ҳаста кор мекунад ҳамин рақамҳои Россия ва WhatsApp доранд шахсоне ки мехаред занг занем маълумотои пурраша аз худашон гирем мошин бадороне ки бениҳоят зуре марамад занг занем мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки Daewoo Nexi соли бари 1996 дӯшуриш газ бензин объем мотори 1.6 литр коробка механика сайстани мошин мега ҳолати корида мошин аккумулятори нав дорад документош нав яксола кадагӣ мотор зверай ва вариантҳои алишам дорад нархи мошин 14500 сомонӣ бо муомила мекунанд ва вариантҳои алиштона пешниҳод кунед алишам мешавад мошин мега дар территорияи пойтахт 4 диска 4 та балонои пачка аккумулятори нав ва яксола ҳуҷҷат хоб ин рақамош ҳаста мегафои TCL шахсоне ки мехаред маромад занг занед ё ки вариантҳои алишитона пешниҳод кунед яъне вариантҳоро чон интихоб мекунанд фақат ё ки харидорӣ ё ки алиш мекардагӣ маромад мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ Hyundai Avanta соли бари 2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ мотори 1.6 литри простой коробка автомат сайстани мошин мега чотка мошин 8 моҳи дига танировка хоб кондитсионер электропакет инам хеле свет аст чун аз намедонам ки свети радной аст ё ки нест намедонам ранги лакленка задага аст ам хеле туфтиса бо хайхтон ани хада гирем нархи мошин мегад 67500 сомонӣ бисёр не камтар мегад муомила мекунем ва мошин дӯстон азиз яъне дар шаҳрда қарор дорад хоб шахсоне ки агар харидор ки бошед рақамош аста мегафон кор мекунад метавонем маълумотои пурраша аз худашон гирем ва дӯстони азиз чӣ мошине ки барои фурӯхтан барои реклама кардан дошта бошед хонаи мошинаи замина квартира маромад рекламу рекламаш мекунем фақат илтимос ки я лайк казанем фаромӯш накунем ва агар имконат бошад навори моро дар дигар сайтотон намисилкаша подлисаш кунем мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Hyundai Starex ҳастае бадоро ки мошинаи мусофиркаш нархи арзон ва танировкадор соли бари 2001 сол ҳастае ки сӯзишвориш тоқа гази холия объем моторош 3 литра коробка механика сайстани мошин мегад ҳолати хоби техникӣ дай мотор коробка хадавой мега 100% ҳуҷҷатош 2 моҳи дигар танировкаш 2 моҳи дигар 4 диска 4 балонои ҳолати корӣ дорад нархи мошин мега 21500 сомонӣ хай бо қатишон савдо мекунем мошин хайка бигем намедонам соза мега муки ягон корам дошта боша ё ки ягон краскашмо ки безеба нархаш бениҳоят арзон бо темболе ки танировка ҳуҷҷат ҳардаш 2 моҳи дига доштаем ва мотор мега беҳтарин коробка хадавоишам соза ҳамин хел соҳибашам хел маълумотора наистияем агар ин мошин савдо шудагӣ набошад метавонед ки шумо савдо када гиред мошин дар шаҳри душанбе рақамош аста Вавилон маромад метавонед занг занед мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузифи хетчбек светои навхали сиё асфалтни соли бари 1993 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад мотори 1.6 литри простой коробка механика сайстани мошин мега нахадо на зур на безеб сайстани миёна соз астае мошин хай 4 калпак 4 балони ҳолати корӣ мошинам хеле свето нархаш бениҳоят арзон астае срочно мегад пул дар кор шуда мегад ба ҳам хотир мегад мошина фурӯш дамода мошин мегад бардор мошин ҳолати хуб дай созае
нархи боша мега 12500 сомони брадорон бо муомила мекунам ва мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Кадоме ки мехарам меган мега занг зана бо ягос арзон мекунад срочно. Ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда худо нигаҳбон.